ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ин канали ҳуқуқи ман аст ва ман ҳуқуқшинос Ҷамшед Диёров мебошам. Дар ин навбат мехостам дар бораи хабаре ки ба қарибӣ нашр шуд ва он вобастагӣ дорад бо нархи хизмати ҳарбии пӯлакӣ ки дар ин бора аллакай аз аввалҳои ҳамин сол сухан мерафт ва мо интизор будем ки давлат ба кадом ҳаҷм бо кадом маблағ хизмати пӯлакиро муайян мекунад. Ва инак маълум гардид ки чунин хизмати ҳарбӣ ба 25200 сомонӣ баробар карда шудааст, яъне ки ба 420 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ва хотиррасон мекунам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон нишондиҳанда барои ҳисобҳо баробар ба 60 сомонӣ ҳаст. Яъне бо қарори нави ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон арзиши навъи ин хизмати ҳарбӣ ба 25200 сомонӣ баробар карда шудааст. Ва дар ин бора аллакай дар расонаҳо хабарҳо паҳн шуданд. Дар мисол фейсбук ман чанд расонаро хондам, аз он ҷумла дар радиои озодӣ журналист Раҷаб Мирзо низ дар бораи он гуфта гузаштанд ва хабарҳо бисёр ҳастанд. Вале як чизро ман диққат кардам ки дар ҳама ҷо ин хатогие вуҷуд дорад ва мехостам дар бораи он хатогӣ гап занам ва дар бораи баъзе проблемаҳое ки бо муайян кардани ин маблағ пайдо мешаванд ва роҳҳои бартараф кардани он гуфта гузарам. Дар расонаҳо тамоми хабарҳо дар бораи хизмати алтернативӣ сухан мегӯяд. Яъне ки мегӯянд ки нархи хизмати алтернативӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба 25200 сомонӣ баробар карда шудааст. Бояд гуфт ки дар қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ ки ҳамин соли аввали ҳамин сол ислоҳ карда шуд, 25 январи 2021 сол тағйирот ба он дароварда шуд. Дар бораи чунин навъи хизмати ҳарбӣ ба монанди хизмати алтернативӣ сухан умуман намеравад. Дар ин қонун ягон мафҳуме ҳамчун хизмати алтернативӣ нест, яъне ки сухан дар бораи нархи хизмати алтернативӣ низ набояд гуфт. Дар Тоҷикистон ҳамагӣ се намуди хизмати ҳарбӣ ҳаст. Хизмати ҳарбии ҳатмии муҳлатнок ки мо медонем 2 сол аст. Ҷавонони аз 18 то 27 сола ҳатман даъват карда мешаванд агар онҳо ягон сабаби озод шудан аз хизмати ҳарбӣ ё ин ки ба таъхир гузоштан аз даъватро надошта бошанд. Ҳамчунин хизмати ҳарбӣ ихтиёрӣ аст, контрактник. Ва сеюм ин хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ мебошад ки маҳз қонун ва ҳамин тағйирот ва ҳамин 25200 сомонӣ маҳз ба анамин хизмат дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ меравад. Яъне ки умуман сухан дар бораи хизмати алтернативӣ дида намешавад. Дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ягон мафҳум, ягон муқаррарот, ягон меъёрҳое ки муносибатҳои ҷамъиятиро дар соҳаи хизмати алтернативӣ ба танзим медарорад вуҷуд надорад. Фақат дар кодекси ҷиноятӣ ҷавобгарии ҷиноятӣ дида мешавад, пешбинӣ шудааст барои саркашӣ намудан аз хизмати алтернативӣ. Азбаски дар қонун ҷавобгарӣ ҳаст, вале худи муқаррарот дар бораи хизмати алтернативӣ нест. Хубтар мебуд ки ҳамон парлумони тоҷик аз дигар масъалаҳои номгузорӣ кардани мисол шаҳрҳу ноҳияҳо, аз тағйирот ва илова даровардан мисол ба кодексҳои оилаву ба дигар қонунҳо ба мисли ба ҷои падару модар ислоҳ кардани волидайн тағйир кардан ба як қонунҳое ки дар ҳақиқат ба ҷумҳурии мо ба халқи мо лозим аст шурӯъ мекарданд ва қонун дар бораи хизмати алтернативиро қабул мекарданд. Ва инак мехостанд каме шаҳр диҳам ки ҳамин хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ чист. Моддаи 5 дар қисми панҷумаш дар бораи ӯҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ мегӯяд ки шаҳрвандон метавонанд мутобиқи ҳамин қонун хизмати ҳарбиро дар ҳайати захираҳои даъвати сафарбарӣ адо намоянд. Ва дар моддаи 37 ин қонун омода шудааст ки шахсе ки қобил ҳаст ба хизмати ҳарбӣ ва ҳуқуқи озод шудан ё ба таъхир гузоштани муҳлати даъватро аз хизмати ҳарбиро натавонад, метавонад ки ба таври ихтиёрӣ бо супоридани маблағ ба сурати ҳисоби махсус хизмати ҳарбиро дар ҳайати захираҳои сафарбарӣ даъвати сафарбарӣ адо намояд. Ва ҳатман пас аз
маблағро ба сурати ҳисоб гузарондан ҳатман бояд дар ҷамъомади якмоҳа иштирок кунад ва баъд аз он ба ӯ билети ҳарбӣ дода мешавад ва ӯ ҳисоб карда мешавад ки дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон хизмат кардааст. вале хизмат кардани онҳо ин шахсонро пурра аз даъват дар давраҳои сафарбарӣ агар чунин даъватҳо шаванд ё ин ки дар ҳолати ҷангӣ аз хизмати ҳарбии ҳатмӣ озод намекунанд. ин шахсон уҳдадор ҳастанд ки агар давраҳои дигар даъвати сафарбарӣ шуд онҳо ҳатман бояд иштирок кунанд ё ки дар ҳолати ҷангӣ ба хизмати ҳарбӣ тайёр бошанд. акнун тибқи ин қонун мо медонем ки бо пардохт намудани маблағ ва бо гузаштани ҷамъомади як моҳа шахс аз хизмати дусола озод карда мешавад. вале дар инҷо дар ин миён боз саволҳое пайдо мешаванд ки пулро оё мешавад ки як бора спорид ё ин ки онро мумкин аст ки қисм бо таъхир ба ҳамон сурати ҳисоб спорид. пулро ба кадом сурати ҳисоб месупоранд ва ба чӣ тартиб месупоранд, чӣ гуна ариза менависанд ё ин ки чӣ хел муносибат бо кормандони комиссарияти ҳарбӣ кардан лозим ки шуморо ба қайд гиранд. агар мисол маблағро шахс супораду ва нияти ба хориҷа рафтан дошта бошад, мисол меорем ба ягон корҳои тиҷоратӣ, ба донишомӯзӣ ё ин ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ фарз кардем ба Русия дошта бошад, вале ба ӯ то ҳол даъватнома барои сафарбарӣ наомада бошад, дар ин маврид ӯ чӣ кор бояд кунад? ба ин саволҳо дар он қароре ки нашр шудааст, дар он хабарҳое ки расонаҳо медиҳанд ҷавоб нест. вале бо назардошти меъёрҳои қонун ва аз рӯи таҷриба гуфтан мумкин аст ки пулро ҳатман бояд як бора ба сурати ҳисобе ки аз комиссарияти ҳарбӣ ба шумо медиҳанд бояд супорид ҳатман ва расиди онро яъне квитансияи онро нусха карда бо худ бояд нигоҳ доред. ариза ба номи сардори комиссарияти ҳарбӣ бояд шумо нависед, ҳатман нусхаи ариза бо худ дошта бошед ва онро ҳамеша бо худ нигоҳ доред то ин ки исбот карда тавонед ки шумо маблағро маҳз ба ҳамон сурати ҳисобе ки ба шумо гуфта шудааст додед. ҳатман пеш аз азми сафар кардан ба ягон ҷо шумо бояд аз комиссарияти ҳарбӣ пурсон шавед ки оё дар рӯйхати даъватшудагони оянда шумо ҳастед ё нестед ва даъвати дигар кай мешавад, то ин ки сафари худатонро ба як танзим дароред, як нақшакашӣ дуруст карда бошед. ва агар шумо мисол пардохт карда бошед маблағро, вале то ҳол даъват шуда набошед ва дар ин миён шумо ба хориҷи кишвар рафта бошед ва баъд аз ин ба шумо даъватнома биёяд, шуморо касе натавонад ёбад ки ба сафарбарӣ шумо ҷалб шавед ва бе сабабҳои узрнок, яъне ки шумо ҳозир нашавед ба сафарбарӣ, мумкин аст ки нисбати шумо парвандаи ҷиноятӣ боз карда шавад. дар бораи ин моддаҳо ман ба шумо кӯтоҳ гуфта мегузарам. дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамагӣ ду модда ҳаст, моддаи 343 ва 344 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҷавобгариро барои саркашӣ кардан аз хизмати ҳарбӣ ва алтернативӣ муқаррар кардааст ва ҳамчунин моддаи 344 ин саркашӣ кардан аз даъвати сафарбарӣ, яъне ки дар ин маврид имконияти нисбати шумо агар шумо беузр бе исботе ки сабабҳои узрнок доштеду ба сафарбарӣ наомадед, мумкин аст ки нисбати шумо парванда оғоз карда шавад аз тарафи прокуратураи ҳарбӣ. баъд ҷавобгарӣ дар ин маврид аз 2 то 5 солро дар бар мегирад. ва дар охир гуфтанӣ ҳастам ки бояд дар назар дошт ки чунин маблағҳои калон ва дар комиссарияти ҳарбӣ дар дасти намояндагони вазорати мудофиа ин як роҳи даст задан ба коррупсия ва қаллобӣ ҳам шуда метавонад ва ҳатман ки ман мутмаин ҳастам ки дар ҷумҳурии мо беин намешавад. ҳатман роҳҳои қаллобӣ аз тариқи он ки шахсони бегона берун аз комиссарияти ҳарбӣ ба шумо кӯшиши ёрдам карданро пайдо мекунанду роҳҳои осони озод шудан аз хизмати ҳарбиро пешниҳод мекунанд бо супоридани маблағи камтар, бо нарафтан ба
ҷамъ омадаҳои як моҳа. Дар ин маврид ҳатман ки шумо бояд ба чунин ашхос ягон гуфтугузор накунед, ягон муобила накунед ва ҳамеша тамоми корҳои худро бо ҳамон намояндагои расмии мақомоти вазорати мудофиа бояд гузаронед, бо комиссарияти ҳарбӣ. хубтар ва беҳтар мешуд ки суратҳисоби расмиро намояндагони вазорати мудофиа дар сайти худашон ё ки дар расонаҳо паҳн мекарданд, дар паси дарҳои вазоратҳои дар паси дарҳои комиссариятҳои ҳарбӣ мезаданд бо нусхаи ҳамон ҳуҷҷатҳое ки чӣ хел пур карданд дар кор, чӣ гуна спориданд дар кор, дар куҷо спориданд дар кор, бо чӣ маблағ спориданд дар кор, ҳама инро дар назар гирифта шуд. Барои чӣ гуфтанд ки ба чӣ маблағ, барои чӣ 25200 сомон метавонад кам ё зиёд шавад? Чунки ин маблағ аз рӯи нишондиҳанда ҳисоб карда шудааст. Мумкин аст ки соли дигар нишондиҳанда барои ҳисобҳо 60 сомон неву 75 сомон шавад ё ки 70 сомон шавад. яъне ки маблағи сафарбарӣ ба хизмат камтар ҳам бештар мешавад. барои ҳамин бояд маълумотномаҳо, тамоми он ҳуҷҷатҳое ки ба шумо мадад мерасонанд, ёрдам мерасонанд барои пур кардани аризаҳо, барои донистане ки ба кадом сурат ҳисоб шумо бояд маблағ гузаронед, дар пушти дарҳои комиссариятҳои ҳарбӣ бояд бошад. ин якум. дуюм ки комиссариятҳои ҳарбӣ бояд гирду атрофи худро аз он шахсони тасоддуфие ки ба миёнаравӣ машғул ҳастанд ва мо бисёр ҳам медонем ки дар тамоми давраҳои сафарбарӣ, дар тамоми даъватҳои призивҳо ин ашхос пайдо мешаванд ва ҳамкории зичӣ ҳам доранд бо кормандони комиссариятҳои ҳарбӣ бояд тоза карда шаванд. ва ҳатман ки дар девори ҳамон лавҳаҳое ки дар тамоми муассисаҳои давлатӣ ҳаст, яъне ки он ҷое ки намунаҳои аризаҳо ҳаст, рӯйхати номбӯи ҳуҷҷатҳои лозима мисол пешниҳод карда мешаванд барои шахсон, ҳатман ҳамон рақамҳои суратҳисоби аслӣ пешниҳод карда шавад. чунки имконияти ба дасти қалобон афтодан ҳаст ки барои мадад ба шумо аз шумо маблағи камтар мисол мегиранд, бо ҳар роҳ фиреб карда маблағи камтар мегиранду вале ба суратҳисоби дигар мегузаронанд, ба суратҳисобҳои шахсии худ дигару дигар. онҳо як рӯз ду рӯз дар ҳамон ҷо мардумро шикор мекунанду пас аз ин ғайб мезананд ва касе онҳоро ёфта ҳам наметавонад. ин буд он чизе ки ман мехостам дар бораи муайян шудани маблағи хизмат, яъне ки 25200 сомонӣ ба шумо хабар диҳам ва гӯям ки як бор дигар таъқид мекунам ки хизмати алтернативӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол вуҷуд надорад, вале зарурияти қабул кардани чунин қонун кайҳо аллакай ба вуҷуд омадааст ва парламентариҳои мо бояд ки ба ин қонун шиштани нависидану таҳия кардани ин қонунро дошта бошанд. бо шумо ман будам Ҷамшед Ёров. ташаккур барои диққататон. то боздиди дӯстони азиз.